афғонистон яке аз мавзӯъҳои калидии нишасти спад ё созмони паймони амнияти дастаҷамъӣ дар шаҳри душанбе буд. ширкаткунандагони он вазирони умури хориҷа, вазирони мудофиа ва сарони шӯроҳои амнияти кишварҳои узв дар ин бора як изҳороти муштарак нашр карданд. Подтверждаются намерения государственного ДКБ содействовать тасмими мусоидати аъзои спад ба Афғонистон барои таҳкими сулҳу субот ва орӣ аз терроризм, ҷанг ва мухаддир будани ин кишвар таъид карда шуд. ҳамчунин созмон барои пуштибонӣ аз талошҳои байналмилалӣ ҷиҳати таъмини суботу рушди Афғонистон бо нақши раҳбарии Созмони Милали Муттаҳид изҳори омодагӣ кардаанд. при центральной координирующей роли Организации Объединенных Наций. ҳамзамон кишварҳои узв изҳори омодагӣ карданд, ки дар сурати таҳдид ба марзҳои ҷанубии ин созмон ҳама гуна кӯмакҳои низомӣ ва низоми фанниро ба Тоҷикистон хоҳанд расонд. дар ҳамоиш инчунин тасмим гирифта шудааст, ки қадамҳои баъдии спад ба вазъи марзҳои Тоҷикистон ва таҳввулоти Афғонистон бастагӣ хоҳад дошт. Сергей Лавров, вазири умури хориҷаи Русия, гуфт, кишвараш ҳоло мушоҳида дорад, ки ҳукумати Толибон то куҷо ваъдаҳои худро дар Афғонистон ва ҳам таҳдид накардан ба кишварҳои Осиёи Миёна ба ҷо меорад. И мы ничего талибам не навязываем, никакие условия. Они сами провозгласили свои... мо ба Толибон ҳеҷ чизеро таҳмил намекунем, ҳеҷ гуна шарт ҳам. онҳо худашон ҳадафҳои худро эълон карданд. аз ҷумла онҳо ҷонибдории худро дар мубориза бо терроризм, мубориза бо қочоқи маводи мухаддир эълон карда ба ҳама иттминон доданд, ки аз Афғонистон ба кишварҳои ҳамсояи Осиёи марказӣ ягон таҳдид берун намешавад. худи онҳо ягон ҳадафи ноором кардани кишварҳои ҳамсояро надоранд ва онҳо ҳукумати инклюзивиеро таъсис медиҳанд, ки баёнгари ҳама паҳлӯҳои ҷомеаи Афғонистон сиёсӣ, қавмӣ ва динӣ бошад. дар ҳоле ки ҳамеша дар расонаҳо аз беамалӣ будани спад танқид мешавад, коршиносони тоҷик мегӯянд, ки дар шароити феълие, ки дар Афғонистон иттифоқ афтодааст, кишварҳои узв мебоис мавқеъгирии ҷиддие мекарданд, зеро хатар ба амнияти онҳо амалан вуҷуд дорад. ба назари ман кишварҳои узви созмони паймони амнияти ҷамъӣ дар мавриди Афғонистон дорои мавзеи муштарак ба сурате ки имрӯз вазъияти Афғонистон тақозо мекунад намебошад ва аз баёнияи дабирикули ин созмон ки шоҳидаш будем ин нукта эҳсос мешуд. таҳлилгарон тахмин мезананд, ки шояд фардо дар ҳамоиши сарони кишварҳои узв дар мавзӯи Афғонистон баҳсу натиҷаи ҷиддитаре сурат бигирад. созмони паймони амнияти дастаҷамъиро соли 1992 таъсис доданд ва феълан Арманистон, Беларус, Русия, Тоҷикистон, Қазоқистон ва Қирғизистон узви онанд. спад бо ҳадафи тақвияти сулҳ, амнияту устуворӣ дар минтақа ва ҷаҳон, ҳифзи дастҷамъии истиқлол, ягонагии марзӣ ва тамомияти арзии кишварҳои узв таъсис шудааст, вале онро як созмони зери нуфузи Русия меноманд.